салом ва арзи адаб хидмати дӯстони гиромӣ ба канали Кулчақанд хуш омадед. Бахши ғизои маънавӣ аст ва дар бахши ғизои маънавӣ ман одатан диклама, шеър, тарона ва қиссаҳоро нақл мекунам. ҳар кор вобастагӣ ба ният дорад. Нияти ман аз пеш бурдани ин бахш он аст ки ҳар як инсон новобаста аз сину сол, мақом, ҷо, шароити иқтисодӣ ва ҳама ҳолатҳои дигари зиндагӣ баъзан дар чорсӯи зиндагӣ дар мемонад. Намедонад пеш равад, қафо равад. Ва дар ҳамин ҳолатҳои яъсу ноумедӣ баъзан як сухани нек, як қиссаи хуб, як панд, як сухани ибратомӯз барои инсон илҳом мебахшад, барои инсон нерӯ мебахшад ва шавқи ӯро ба зиндагӣ баланд мекунад. Дилаш ба зиндагӣ гарм мешавад ва боз ҳам ба роҳи зиндагӣ мехоҳад идома диҳад, талош кунад. Ҳадаф аз ин қиссагӯиҳо ҳамин аст.